ҳамдиёрони азиз салому алайкум. имрӯз 24 марти соли 2025 мебошад. қарор дорам дар деҳаи тӯдаи шаҳри ҳисор дар боғи акаи Рустам. Акаи Рустам аллакай ангурҳояш мана бар карда истодан. Мана ин ангурҳо хунук задагӣ буд, бинед, бо аз нав буромадагӣ озуқа дода истодан. Манам хел бо кетман ҷӯяк кашида карбамид партофта истодан. Манам хел карбамид дидед. Мана ангурҳо як 80 сантиметр дуртар аз ангур карбамид партофта истодан ва карбамидро зери хок карда истодан. Хел зери хок мекунанд то ин ки карбамид баъд аз 25 рӯз ба истеъмоли дарахт тайёр мешавад ва баъд аз 25 рӯз ин аллакай ҳамин навдачаҳояшон як ваҷабе мешавад ва барои истеъмол кардани карбамид сари вақт мешавад. ана ҳамдиёрони азиз, ин деҳқонеро бинед. Ин ҳамон боғе ки гелосе ки нестанд дар ҷаҳон. Гелоси калон калон дорад акаи Рустам, гелоси 30 сума килош. ана ҳамонҷо ма омадам. баъд аз эълони ман дар боғи акаи Рустам гелос намонд. ҳама нукашо бурида бурдиянд. омада боғ ҳама пайванд бурдааст. тамоми Тоҷикистон. бечора бо одамо азоб накашанд. Гуфта як қайчи дарозам овардааст ки ҳоли одам бисёр мебиёду. бурида метем ки ҳарчи аллакай дер шуд гелосҳояш бар карданд, гул карданд, дигар омода намешавад, гирифта намешавад. бо соли оянда ҳатто ҷои худаш набудам вақт одаморо иҷоза додааст ҷои гулҳояшро низ бурида бурданд. гӯи гул мекардагашро. хай акаи Рустами мо бениҳоят шахси хоксор ҳастанд. барои деҳқониашон мо бурдборӣ хоҳонем, дар кораҳояшон ободониҳошон бурдборӣ хоҳонем ва алалхусус саломатӣ ба он кас, саломатӣ бардавом хоҳонем. акаи Рустам, ба шумо як ҷаҳон ташаккур. хоб ака, якта шумо нишон диҳам тамом гапам назаред. акаҷон, якта салом гӯй ака гурӯи мода. ассалому алайкум. ана акаҷон. хоб, ана акаи Рустами мо бисёр шахси хоксор ҳастанд. мана ёд гиред деҳқониро. дар ин ҷо ангурашон бинед, ранги регарию чӯйлоб сохтагӣ, ленки ангури ин кас наздик шинондагӣ. ин кас дар боло якта ангур 100 килонею 50 кило ангур мемонанд, чунки ангурҳояшон бинед ки байнашон 2 метр 2 метр 1 метр ангур шинондагӣ. дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангурва боғ бошед.